ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский баъди муҳориба зидди Мавсар Евлоев карьераи худро ба анҷом расонида метавонад. Биёед суханҳои Волкро гӯш мекунем. агар муҳориба хеле бад гузарад, пас хуб, бо ҳамин ман карьераи худро ба анҷом мерасонам. Лекин агар ҳамаи кор хуб гузарад ба монанди дафъаи гузашта ва агар ки ман ягон зарари вазнин нагирам, пас баромад карданро идома медиҳем. ман баъди ҳар як муҳориба қарор мебарорам, кӯшиш мекунам ки вазъиятро воқеӣ баҳо диҳам. Лекин худи ҳозир ман нияти анҷом додани карьерамро надорам. ман қариб ба пуррагӣ боварӣ дорам ки баромад карданро идома медиҳем, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Александр Волкановский ва Мавсар Евлоев рӯзи 24 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 333 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. топови ҷангори вазни сабуки UFC Педи Пимблейд ба дигар ҷангори вазни худ Арманд Царукян таҳдид карда чунин суханҳо гуфт: агар муҳорибаи маро зидди Арманд Царукян ташкил кунанд, ман зиндагии ӯро несту нобуд мекунам. ман ба ӯ бо суханронӣ фишори сахт мекунам. лекин агар ки ман зидди Макс Холлоуэй ё Чарлз Оливейра ҷангам, ман ин корро намекунам, чунки ман онҳоро эҳтиром мекунам ва онҳо ба ман писанданд. Илия Топурияро низ ман эҳтиром мекунам. ман Илияро каме беақл хаёл мекунам. барои ҳамин бо шодии калон зидди ӯ ҷангида каме ӯро масқара мекардам. ана оиди Арман бошад, пас ӯро ман тамоман эҳтиром намекунам. бо ӯ низ ҷангидан шавқовар аст, лекин нисбати ӯ ман ягон гуна эҳтиром надорам. ӯ бо пулҳои падараш зиндагӣ мекунад, гуфтааст Пимблейд. хотиррасон мекунем ки Арманд Царукян аллакай рақиби таъиншуда дорад, Маврисио Руфи, ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 20 сентябр дар турнири UFC 331 баргузор мегардад. ана оиди Педи Пимблейд бошад, пас чанд муддат пеш ӯ Бенуа Сен-Дениро шикаст дода буд ва айни замон рақиби таъиншуда надорад. ва дӯстон, як факти аҷиб. Педи Пимблейд гуфт ки дар вақти муҳориба зидди Бенуа Сен-Дени вазнаш 86 килограмм буд, яъне дар вазнкашӣ ӯ 70 килограмм вазн нишон дод, аммо баъд дар байни 36 соат 16 килограмм вазн гирифт. айни замон вазни ӯ тақрибан 90-92 килограмм аст ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки Пимблейд яке аз ҷанговарони калони вазни сабук аст. топови ҷангори вазни нимёнаи UFC Карлос Пратес гуфт ки чӣ гуна чемпион Ислам Махачевро шикаст дода мешавад. ягона роҳи Ислам Махачевро шикаст додан ӯро ба нокаут равон кардан аст. намедонам ки айни замон ки бо Ислам 5 раунд ҷангида бо қарори довару пирӯз шуда метавонад. ростӣ намедонам ки кадом ҷангвари вазни мо ин корро карда метавонад. барои ҳамин ягона роҳ ӯро ба нокаут равон кардан аст, гуфтааст Пратес. ва дӯстон, чанд соат пеш UFC порчае аз муҳорибаи Махачев зидди Гериро нашр карданд ки дар он дида мешавад ки чӣ гуна Иен Гери Исламро 2 маротиба бо сараш зарба берун аз қоидаҳои ММА зад ва ин зарбаҳои сахт буданд ки бисёри мухлисон ҳатто ба қайд гирифтанд ки бо яке аз чунин зарбаҳо Гери Исламро ба флеш нокдаун равон карда тавонист, яъне нокдауни зуд. худи ҳозир шумо ҳамон зарбаро дида истодаед. чӣ гуна ки дида мешавад, дар ҳақиқат ба назар чунин мерасад гӯё ки Ислам Махачев якчанд сония худро гум кард, лекин зуд ба худ омада муҳорибаро идома дода тавонист. ба фикри худи шумо дӯстон, ин зарба дар ҳақиқат ба Ислам таъсир расонида тавонист ё не? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.